салому алайкум дӯстон. Дар шаҳри Москав дар фурудгоҳи Внукова, аэропорти Внукова қарор дорем. имрӯз 28 январ 2022 сол аст ва мо ба воситаи яъне ки ширкати компанияи Муслим чихеле ки мана ба мо бинед сумкача додан ки дар дохилаш метавонем ҳуҷҷатҳои худро гирем, аммо ба мо ҳамин ширкат туҳфа кард. сафари ҳаҷ дорем ба воситаи ан ҳамин ширкат компанияи Муслим ва ҳаминро ман барои як савоб ба шумо низ пешниҳод мекунам ки нафароне ки мехоҳед ҳаҷи умра равед, ҳаҷи фарзӣ равед, дар Федератсияи Русия қарор доред, марҳамат бинед рақами телефон ва сайтҳои ин группа мана ин компания дар ин ҷо навишта шудан дар сумкаи онҳо ва шумо метавонед ки ба худи ҳамин ширкати Муслим муроҷиат кунед, яъне ба воситаи интернет нависед ё занг занед, ба онҳо савол диҳед ва агар сафари ҳаҷи умра ё фарзӣ рафтан бошад, метавонед ки ба онҳо муроҷиат кунед. айни ҳол мо гурӯҳи мо ҳама яъне ҷамъ омадаем ва яъне ки сафари ҳаҷи мо давом машалло машалло анам ё ҳамаш ҳаҷи умра рафта истодаам. ина дӯстон, мо аз қайд гузаштем, аз регистратсия гузаштем. насиб дар самолёт савор мешавем.